бачако ман зиқ шудам. Ё ин мошинча ҷон сахт, ё ки туя нерват бахоад. 12 сол боз мана як даст дидя китобча, ише майдача не. Так что мана Opel Astra-ми чашкош брафтагиш не ягон хел. Чашка брафтагиш не. Яхта дута қанотча рангаш паридаги гуфтам онам. Балончош навбашара зимни задагӣ. Акун майда муйда кораша нигоҳ кун. Бампер краска мекунӣ, ман инҷа краска мекунӣ, инҷа краска мекунӣ. Ҳамиги краска брафта мегира. Ман инҷа краска мекунӣ. Главный мотор якуши простой, газу бензина. Газу бензин, коробкаш автомат будааст. Инҷа ҳам краска мекунӣ, потолок ҳам краска мекунӣ, ман инҷа мана. Короче краска бе тиқонда гирифтан аст, тӯри мебиёд хиёли ман ба. Ман инҷошам мана ваштаги, тосидagi ҷоша, инҷа тосидagi ҷоша, солаш 97 ҳа. Сол 97 мотор якуши простой, документ ба 10 рӯз дига мондагӣ, баъд аз 10 рӯз медони чӣ кор мекунӣ? Фақат мана мехи дуз бой нигоҳ кун мегарди ки тошна протокол нашавам гуфта, ё ки документ мекунӣ гуфтам онам. Ҳозир мотор, чашка, пешо оқиб проверка мекунӣ. Мана нигоҳ кун, салона бен, инҷа рӯшной, сигнал ҳай, коробка автомат, печка дорад, кондитсионер надорад, 321 пробег. Мана ин чухола бинам ага аллергия пайдо мекунад ман ба. Мана ин састани оқибаш мана. Дидя? Мошинча ганда не, запаска ҳай. Мана. Дидя, агоҳ задаги ҷош нест. Акун ваҳош зӯр мегӯяд, чашкош бовар карам, бо умда худат проверка мекунӣ. Акклиматора точно нова. Мана ним таба заводӣ шуд. Чашка бутун. Ин тараф ҳам бутун, мана мотораш зӯр бо ин ба фикрам, ҳозир газоватка мебинӣ. Бахши дигар. Мошини. Рангат брин шампанми? Короче мана харидор бошӣ, 36 гуфт, 1000 сом фуровардам, 35 ба. Бо мошин савдо мешад, мана умда бен проверка кун бо далши худат, махуш шад савдо ка мегирӣ, шаҳри Старовшанба. Дав.